имрӯз дар суҳбати мо акай Ризо Гиёев қарор доранд, ки дар мамлакати Лаҳистон ё ин ки Полша таҳсил мекунанд, барномасоз. Ва имрӯз мо аз худи ӯ мепурсем, ки яъне чӣ хел дохил шидан мумкин ҳаст, кадом ихтисосҳо, тарзи буҷавӣ ё ки чӣ хел дохил шидан мешавад, чӣ лозим ҳаст, чӣ муҳим ҳаст нест. Ҳама имрӯз мепурсем. Акай Ризо, салом алайкум. Салом алайкум. Шом бахайр. Ҷои мо шом аст. беҳтарин. Хуб, акаҷон, шумо мегуфтен, ки аввал шумо барои чӣ именно Полшаро интихоб кардин? Чӣ хел шид, ки шумо Полша рафтен? Хуб, аввал ташаккур, ки даъват кардӣ, ё ин ки бале, яъне ҳамин видеоро сохтестем айни замон, чунки бетав намешид бемарам. Ва бале, бисабаби ин саволе аст, ки ҳама мепурсад, чаро маҳз Лаҳистон, чаро на Русия, Чин, Ҷопон, Олмон, Амрико, яъне давлатҳо бисёранд. Ва гап дар ин, ки ма танҳо яъне scholarship ё ин ки стипендия ё ин ки ана чиз ройгон, квотаи ройгон гирифтам аст барои ҳамин ҷомаат. Барои мисол аз Иттиҳоди Аврупо, на ин ки аз Тоҷикистон, на ин ки барои мисол маблағ аз киссаи худам ё ки падару модар, балки аз маблағе ки Иттиҳоди Аврупо хост, ки ҳамиша фаундейшн кунад, фаундатсия кунад, ёрӣ кунад, то ки мо биём таҳсил кунем. Сабабиш ҳамин аст. Агар не дар соли 2019 вақте ки ман мактаба тамом карда будам, ман 2200 евро, 2400 евро надоштам. Ва бале як аз сабаба буд, ки мас барои майса интихоб кардам, чунки ройгон аст. Ҳамаи мо омад неҷа 3 сол таҳсил кардам ва ё барои 3 сола тақрибан 13000 евро пардохт кардан, яъне барои 3 сола. Ва мо дар ҳар як моҳ 140 евро стипендия медодан, яъне 31 март охирин рӯзе буд, ки ман донишҷӯ будам. Ва бале, яъне хеле гап хабар буд. Ман сабаби асосӣ ин ройгон будан ма иҷо омадам. Беҳтарин. Хай, значит шумо сколаршипа ёфтен, хел сафҳола, ки туғри гирифт омаден шумо. Беҳтарин ака. Хуб, ана ака иҷа саволо ай подписчикои мо, ки мега агар мисол шумо гуфтен донистани англисиям мисол шарт аст. Бале, ака иҷа бо дига мавзӯъ. Яъне ман нигоҳ кунед, пеш аз ки ман шуморо гап занам, ки яъне донишгоҳ равем ё ки наравем? Яъне ин савол аст. Яъне оё мо донишгоҳ равем ё ки наравем? барое ки ту аввал бояд бидонӣ, ки донишгоҳ меравӣ ё ки кор. Барои мисол бисёр аз мардуме ки меоянд давлатҳои Аврупо ё ки ҳатто Амрико ё Русия мераванд, мақсади асосии ин таҳсил нест. Мақсади асосии ин дигар кор аст. Ва агар мақсади туам, барои мисол ҳей ошно, агар ту омаданӣ бошӣ ягон давлати хориҷа таҳсил, ҳамчун донишҷӯ, кӯдаки 18 сола, ту айни замон бояд маблағ фикр накунӣ. Айни замон ту бояд таҳсила фикр кунӣ. Ҳамин хел аст. Ва таҳсил аз хотирто набуре, ки донишгоҳ аз мактаб фарқ мекунад. Барои мисол яъне аз мактаб не аз илм фарқ мекунад. Барои мисол илма ту метавонӣ дар ҳама ҷо таҳсил кунӣ. Хусусан дар соли 2023 то 2022 ма тавсия медодам, то 2015 ма тавсия медодам мардумон барои таҳсил ба донишгоҳҳо вобаста аз ихтисос аст. Аммо аз барои мисол агар ту хоҳӣ ки барномасоз шавӣ, хоҳӣ ки бизнеса машғул шавӣ, хоҳӣ ки видеомонтажа ёд гирӣ, хоҳӣ ки график дизайн бошад, хоҳӣ ки яъне ин гуна касбҳое ҳастанд, ки туда лозим нест ватана тарк кардан. Туда лозим нест барои мисол падар, модар, дӯстон, хешу табор, маблағи масрафи зиёдтӣ, дурӣ аз барои мисол наздикот. Туда лозим нест, чунки ту аз ҳамун хона набуромада таҳсил карда метавонӣ. То вақте ки интернети баландсурат дошта бошӣ ва ягон компютери бақувват. Агар гирем ки ту ошноҷон хоҳӣ ки духтур бошӣ, хоҳӣ ки бале духтур, пайлот ё ин ки намедонам, пайлот агар бошӣ. Пайлот манера дорад, ки одамое ки сар кор ба самолёто доранд. Бале, ва яъне бавои доранд, ту метавонӣ ки лётчик ба гуфти русҳо, яъне ин калима машҳур аст дар ҷомеаи мо. Лётчик агар шунӣ бошӣ, бале давлати Аврупо рав. Аммо агар хоҳӣ ихтисосои пеш дар гуфтам, туда лозим нест донишгоҳ ва лозим нест тарк накун, ватана тарк накун. Яъне тавсияам ҳамин аст. Беҳтарин. Хуб, значит агар ки мисол одам бигам ман программист мешавам ё ки монтажёр шиданам, ёро одам метавона худаш маводша интернет дастрас кунад ва бихона худаш самостоятельно. Бале, аммо инҷо вобаста аст. Барои мисол агар ки ошно ту забони англисиро надонӣ, информация ба забони тоҷикӣ комилан нест дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Комилан нест, дураст. Барои ки мисол агар англисиро бидонӣ, вообще осон любой ҷо любой информацияро мешавад ёфта ва барномасозро агар бипурсем, мисол 80-90% программистҳо самоучка кардагиянд, хичон хондагӣ программист шудагиянд. Так что
ичза инкор кардан намек мисол ҳақиқатан ҳам агар ки одам худаш бихоҳад ҳама чиза бе донишгоҳ айҳуда ҳамин мебурояд. бале беҳтарин. хоб ака барои таҳсил дар ҳамин донишгоҳи мисол донишгоҳи шумо ки топ университетҳои мисол Европа бугем. Дар ҳамин донишгоҳи шумо ака англисия донистан важный, правильно? Барои ки система англисия бале, яъне дар ҳама давлатҳо барои мисол Чин, Ҷопон, Лаҳистон, Олмон, ҳатто дар Тоҷикистон ҳам касе ки хоҳад ки таҳсил кунад, забони расмӣ ҳамон давлата бояд донад. Барои мисол дар Душанбе дар Тоҷикистон забони расмӣ тоҷикӣ аст, дар Олмон забони расмӣ олмонӣ аст, дар Лаҳистон забони расмӣ лаҳистонӣ. Ва ин забонҳо ки маълумот дар худи ҳамон давлат ки бисёр аст, донишгоҳ ки бисёранд, бисёри вақтҳо курсҳо ройгонанд ва бо вобаста аз ин ки ту шаҳрванди ҳамон давлат бошӣ, яъне афсонави ройгон. Аммо аз хотир наброр. Ба якумш ту шаҳрванди хориҷӣ, ба дуюмаш ки ту забони англисӣ қад таҳсил мекунӣ, ба сеюмаш ки ту иҷа ки омадӣ, яъне масрафҳои худат дорӣ ва ту бояд ки, яъне ту дар ройгон ягон ҷудо нест. Ту ҳатман бояд пули донишгоҳ пардохт кунӣ. Барои мисол донишгоҳе ки мо омадем, ма вая пардохт намекунем, аммо шартномае ки ма дорум 2200 евро дар як сол, вая ма пардохт намекунему, яъне Иттиҳоди Аврупо пардохт мекунад ҳамон маблаға. Яъне донишгоҳи мо мадам, яъне стипендияе ки бале наметиҳад. Ва ваё метиҳанд, чунки ваё аллакай ба кала гирифтагиянд ки ҳей, барои мисол Роналдуро гирем, вай миллионҳо дорад, мехоҳад ки 200 донишҷӯро аз Душанбе барои мисол ба донишгоҳи Ҳарвард дохил кунад. Вай солона дар таҳсил дар Ҳарвард $150,000 аст, ёки вобаста аст бо ихтисос. Ва вай ҳар сол барои мисол барои 3.5 сола, барои 3-4 сола пардохт мекунад $500,000 ёки $2 млн амрикоӣ ва ту меравӣ ройгон таҳсил мекунӣ дар ҳамон донишгоҳ. Яъне ини мо ҳам мехел буд. Аммо аз хотир набуре ки яъне стипендияи якчанд буд мешавад. Барои мисол агар ту аз Душанбе аз Тоҷикистон биёй ба мисли маркази дурахшандагон дигар ту бояд ки вақте ки мактаба тамом кардӣ ҳатман ватан баргардӣ, чунки туро аллакай аз буҷаи давлат хонондан навбати ту омада ки баргардонӣ вая кор кунӣ баргардонӣ. Барои мисол бисёр донишҷӯро мебинем ки биёянд таҳсил мекунанд дар Русия ёки дар дигар давлатҳо, ватан бармегарданд ва ҳатман кор мекунанд, чунки бояд ҳамин бошад, яъне ту ройгон таҳсил кардӣ бояд баргардонӣ. Аммо ин гуна фаундейшнҳо, яъне Иттиҳоди Аврупо ё ин ки ЮНИСЕФ ё ин ки ягон одамоне ки фаундейшн ихчиён ки Билл Гейтс агар ки хоҳад ки маблағ пардохт кунад ҳамчун фаундейшн ва ёдату барнамегардонӣ, вай танҳо туҳфаи ту дай. Барои мисол чӣ хеле ки я ошнот миллионерай ва 1 млн та метия мега ки аз ту рав бизнес соз ва ё ам тудат 13000 евро биёмада додан ва гуфтанд ки ҳей Ризо гирина ва таҳсил кун мутахассисяв кор бурда бин. Инам гап хобад. Саш одама аягон кас қарздор намекунад. Бале. Даже мисол ҳоли донишгоҳҳои дохили Тоҷикистон ҳам бигирем, мисоли донишгоҳи тиббӣ, мисол Медини суд ё донишгоҳи миллияни дар ҳамонҷо мисол бюджетни дохил мешаванд ба маркази миллии тестӣ, не ки баъди буд кардан одам дар минтақаи худаш меравад, мисол вақте ки квотаи дохил шид минтақаи худаш дар меравад 3 сол ё ин ки 4 сол 5 сол кор мекунад то ки дипломша бигирад. Ташаккур. Саломат бошӣ. Ана бале, афсонави, бале. Беҳтарин. Фаундейшни ранги шумо ёфтан ака ва чӣ хел мешавад чанд сол пас пример ам хел фаундейшн пайдо мешавад ки одамо дастрас кунанд дигар. Хоб. Яъне ин гуна фаундейшнҳо ё ин ки ин гуна scholarship стипендиё бисёр аст дар ҷаҳони онлайн. Ба шарте ки ту аллакай search engine бошӣ, яъне Google ба дараҷаи афсонавӣ тони кофтан чӣ гуна маълумоти лозимаро ёфтан. Яъне ин яке қонуни аввали барноманависие ки ту бояд search engine бошӣ. Тамоми яъне проблем ки аст барои solve вая, яъне барои ҷавоби вая ёфтан ту бояд яъне кофтана бидонӣ. Ва барои ҳамин гуна стипендиёро ҳам кофтан ёфтан, ма синфи 10 будум, 10-11 соли 2017 буд ва шаб интернети мегафон доштум ва баландсуръат буд. Дар ҳақиқат ки шаб ба дараҷаи олӣ кор мекард. Ма шаб то соатҳои 4 фақат дар интернет будум, дар шабакаҳои барои мисол интернет дар ҳама шабакаҳо YouTube, Facebook, Instagram, Google, яъне ҳама шабакаҳода мегуфтам ки чӣ гуна ма роҳеро ёбум ки равам барои мисол дар Аврупо ё ки дар Чин ё ки дар Амрико фарқ надорад, равам таҳсил кунам. Ва бале, яъне агар ки барнома бисёранд, барои мисол барномаҳо дар ҳақиқат ки бисёранд, аммо ту бояд ёбӣ бора. Барои мисол соли гузашта ята аз Венгрия буд ҳамин гуна стипендия ва ман дӯст доштам, равон кардам, гуфтам ҳей ошно ин гуна стипендия аст, мехоҳӣ рафтан, аммо не вақт надорум ису усу, чунки
ва ё камтарак меҳнат талаб мекунанд. Яъне ту бояд вақт ҷудо кунӣ, документ кунӣ, таҳсил кунӣ, яъне интервью гирӣ, камтарак ғам хӯрӣ, камтарак меҳнат кунӣ, то ки яъне стипендияро гирӣ. Ҳамин хел не? Яъне ҳар як чӣ рақобат дорад. Ройгон нест ягон чиз. Ягон чиз. Бояд доказат кунӣ, ки ту заслужид мекунӣ ҳамун стипендияро, правильно? Мисол ҷа собеседование мегзара. Дар собеседование мисол бисёри одамон метарсанд, ки на самом деле бояд собеседование хата озод гирӣ, ки вай темаи ҳаётӣ мепурса вообще-то. Мисол мисли ма утаи ҳамин давлат баъди донишгоҳ чӣ кор мекунӣ, чӣ мақсад дорӣ ва ҳамин хел саволҳо метавонам, барое ки ман именно дар ҳамин донишгоҳи худам дохил шуда собеседование гузаштам. Айнан ҳамин хел саволҳо метавонам вообще типа даже ихтисоси худам мисол як саволом додам, ки системаи дии чия, и всё. Типа ба ҳамин binary system презент тамом, дига ягон савол надодам. Так что одамо мисол касе ки ягон собеседование аён чи вообще натарсен и просто савол метад дар бораи худтон. Мумкин дар бораи оилатон бипурсад, ки мисол бага шумо ина дар хонатон ба кадом забон гап мезанед, мисол падар модаратон таҳсил кардагиянд, образование доранд, чӣ хеле кор мекунанд, барое ки тасаввури туро бояд бибинанд ва бифаҳманд, ки ту вақте ки давлати уввон мерай, ту чӣ қадар фоида меёрӣ, ё ин ки мисол одамое ки окружени ту намешаванд, ту уввода чӣ хел таъсир мерасонӣ, ҳамаи амиро бояд дуо бифаҳманд, короче. Так что ай собеседование натарсен, собеседование чизи озодай вообще. Бале. 100% ман қабул дорам. Беҳтарин. Хоб ака, биё савола мебинем. Мо савола бинем, ки хоб барои дар Аврупо таҳсил кардан англисиро бидонӣ ва сертификат надошта бошӣ, оё мешава ҳам хел? Савол ай подписчик Крио. Бале. Окей, барои сертификату дипломҳо мегзарем. Ман шахсан ягон сертификат надорам. На TOEFL, на IELTS, на ягон сертификати ягон чиз. ҳатто ман аввалин бор корнома, яъне корномаи худам оғоз кардам дар соҳаи IT, ки ин соли охири 2021, аввали 2022 буд ва ин соли дуюм сол мешавад, ки ман аз хона таҳсил, кор, фаъолият мекунам. Яъне аз хона набаромада, ҳама чӣ ремоутли, ё ин ки удалёни ба гуфти русо, ё ки ба гуфти тоҷикон ғоибона. Яъне мада ҳатто диплом намепурсанд, ки ман профессионалам, аммо мада диплом лозим нест. Сертификат ҳам мехел. дар вақте ки ту ба дараҷаи афсонавӣ забони англисия суҳбат мекунӣ, дар дараҷаи олӣ суҳбат мекунӣ, ту ба ё ҳатто ба хотиршон намеояд, ки сертификат лозим аст ё ки нест. Аммо барои мисол агар ки давлатҳои равӣ ба мисли Британияи Кабир, Амрико, Канада, Австралия, Зеландияи Нав ва шояд ки Нигерия, агар давлатҳое ки равӣ ки забони расмӣ англисӣ бошад, шояд ки пурсанд, аммо дар топ донишгоҳшон. Аммо донишгоҳе ҳаст, ки барои мисол воида лозим нест. Private university меган, public university, яъне public донишгоҳе ки дар яъне шахсан аст, шахсан донишгоҳе ҳастанд, ки воида лозим нест. мо медонем, ки донишгоҳ ё ин ки маориф ё ин ки илм худаш бизнес аст. барои мисол муаллим тайёр мекунад, як меҳнат мекунад дар болои як маълумот, дар болои як презентатсия, дар болои як курс, вақту соату яъне тамоми ақли вай дар курс меравад, тайёр мекунад, меҳнат мекунад ва мехоҳад, ки савдо кунад. Яъне меҳнат кардӣ, даромадшо бояд гирӣ. Яъне ин бизнес, маориф бизнес ҳама медонад. Ва намин донишгоҳҳо ҳам ваёда лозим нест, ки чӣ гуна сертификат дорӣ. Лозим нест, ки барои мисол дар бакалавриат, дар мастер дигри, магистратура диплом лозим аст, яъне дипломи бакалавриат, аммо барои бакалавриат рафтан, бале туда лозим нест на диплом, на сертификат гирем аз забони англисӣ. Агар ки интервю да гирифтан, ина қати и ошом no problem суҳбат кардем ба забони тоҷикӣ, мо ҳам дигар мефаҳмем. Турам агар ҳамун интервю гирандара ба забони тоҷикӣ фаҳмӣ, ба забони англисӣ фаҳмӣ, агар ки ягон нофаҳмоӣ байни шумо набошад, аксентет хуб бошад, яъне ба дараҷаи олӣ суҳбат кунӣ, агар албатта ки бояд лозим нест сертификат. Сертификат ин танҳо лозим нест. Яъне ман сертификат надоштум, чунки ман англисиро медонистум. Яъне ман на танҳо англисӣ, ман англисиро медонам, русиро медонам, лаҳистониро медонам, тоҷикиро медонам, форсиро балад, ман забони испанӣ омӯхтаистам. Ягон танҳо сертификат надорам. Надорам сертификат. Ин танҳо баҳона аст. Диплом баҳона аст. Яъне вобаста аз давлат аст, дагирем. Бале. Яъне сертификат лозим нест. Як чиз дигар уточнить кунем. Шумо гуфтем, ки мисол уже кор мекардем, правильно? Бале, дар ихтисоси худам. Аммо дар ихтисоси худам. Бале. Дар ихтисоси худам. Ин маънои уро дорад, тамошобинои азиз, ки дар Европа студентҳо официални иҷозат доранд барои коркунӣ.
равед нака бале дар бораи ин гап мезан агар хоҳед аз ман суҳбат мекунам дар бораи яъне нигоҳ кунед бачаҳо мисол студентое ки мавори дар Россия мехонанд мисол медонед нашоти документатсия чӣ хеле раҳруда ва ин хел чиз дар Европа нест ман қатъиян ки рӯзо пештар мисол алоқа дар будем ва ман дар ҳамаша фаҳмонд ки документатсия ин хел гап нест вообще ту виза гирифти Европа дуромадӣ тамом ҳамин чиз акай рӯзо подробнитар бифаҳмонед нашоти иҷозати кори студент ҳамин документатсия бифаҳмонед бале хоб яъне бо бармегардем ба мавзӯи аввал агар ки ошноҷон нақша дошта бошӣ ки меравам ба баҳонаи донишгоҳ аврупо меравам пас он донишгоҳ мепартам мерам дастафка боркашонӣ сохтумон корҳое ки сеюм аст клубникчинӣ ба мисли дигар мардуме ки британиядан мекунӣ бале ма туда тавсия наметавонам ватана тарк кардам ба баҳонаи донишҷӯ чунки тани завони 18 солагӣ ту кӯдаки тита маблағ лозим нест то 22-23 солагӣ да маблағ лозим нест да ту бояд ҳунар омӯзӣ ширкатҳо дар дохил шави ройгон бале ане давлатҳои аврупоӣ бисёри давлат яъне дар иттиҳоди аврупо 26 давлат аст ки бисёриҳошон барои мисол Олмон, Фаронса, Лаҳистон, Литва, Латвия, Испания, Италия, Фаронса яъне ин давлатҳо тариқи автоматик донишҷӯёне ки категорияи визаро доранд full time studies ҳастанд яъне full time манеро ки ғоибона неву яъне донишгоҳ бада яъне full time studies мегӯянд да гирем хай не за ош мегирем да ош мегирем яъне таҳсил мекунанд тариқи автоматик вода ҳуқуқи кор метиҳанд барои мисол ту ҳуқуқ дорӣ кор кунӣ таҳсил кунӣ саёҳат кунӣ барои мисол мегирем визаи Лаҳистона гирифтӣ меои саёҳат таҳсил мекунӣ 1 сол пас он барномаи Erasmus аст барномаи Erasmus ин барномае аст ки мардум аз ин давлат ба дигар давлати иттиҳоди Аврупо мераванд таҳсил мекунанд барои мисол ту донишгоҳи биёгирем донишгоҳи айтие ки ҷопону Лаҳистон ҳамкорӣ дорад дар донишгоҳ дар Варшава аст дар ҳавои таҳсил мекунӣ 1 сол таҳсил кардӣ пас он ту дар ҳақиқат шавқ рағбат дорӣ ки ба мисли ман ту мехоҳӣ ки барои мисол Испания Барселона парвоз кунӣ хелас ва мерай дар Барселона 6 моҳ таҳсил мекунӣ чунки барномаи Erasmus доранд ҳамин ихтисосро дар Барселона таҳсил мекунӣ бо бармегардӣ меоӣ бо мехоҳӣ 6 моҳ дар дигар давлат яъне ҳамин 3 сол донишҷӯита метавонӣ ки дар ҳамаи давлатҳои иттиҳоди Аврупо таҳсил кунӣ аммо вақте ки дар барномаи Erasmus ҳастӣ ту ҳуқуқи кора дар дигар давлатҳо надорӣ чунки ту танҳо визаи категорияи D ҷумҳурии Лаҳистона дорӣ ва ин танҳо ҳуқуқ метиҳад дар ин давлат кор кардана яъне легал нагирем аммо ту метавонӣ ки рави Испания ва дар уҷа таҳсил кунӣ бо баъд ба Erasmus дорӣ рави ягон корҳои сеюма кунӣ барои мисол корҳои сиёҳ ки давай шартнома лозим нест аммо ҳуқуқи кор танҳо дар дохили иттиҳоди Аврупо дар дохили ҷумҳурии Лаҳистон дода мешавад خب نیو که نکه допустим اینا شما هازی آنلاین کار میکنید نکه بله شما هازی در شرکتی امی لهستانی کار میکنید بله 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 هم بله در شرکت کار میکنم انیخترش یاتش از بله از آمریکایی است هم در لهستان چونکی بله یعنی part time one of them is part time یعنی یاتش در full time است دیگهش part time بله کار کردن میشود بله در اینجا окей мисол шумо дигар давлат ҳам барен кори онлайн давом додан мегиред хоб ана ки намафаҳмам вобаста аз ширкат аст барои мисол ширкате ки ма дорум ин бале хай ма ҳуқуқ надорам ки дар бораи вай бисёр гап занам чӣ конам чунки шартномаи ма нависаги ки ма бояд дар яъне публик да гап назанам аммо чизое ки нависаги нест ма шумо дагам барои мисол дар ҷумҳурии Лаҳистон ширкатҳое ҳаст дар ҳама давлатҳо ширкатҳое ҳастанд ки ту ҳуқуқ дорӣ ки танҳо дар ана ҳамон минтақа кор кунӣ барои мисол ма дар Аврупо кор кардан метавонам аммо агар ки душанбе равам ба ширкати Лаҳистоним ма наметавонам техникали ма метавонам барои мисол техникӣ no problem VPN истифода мебарам security яъне ҳама чӣ бехатар аст кор мекунӣ яъне продуктив ҳастӣ маҳсулнок ҳастӣ аммо андоз проблема мешавад барои мисол ту бояд ҳуқуқи андоза донӣ барои мисол ту маош гирифтаси аз Лаҳистон ва зиндагӣ дорӣ дар Душанбе ва дар Душанбе ту бояд ки андоз спорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар Лаҳистон ки ҳастӣ бояд андоз спорӣ дар ҷумҳурии Лаҳистон ду давлата ту андоз меспорӣ фаҳмо аммо я вобаста аз ширкатҳо аст маз бораи ҳамин яке сабабу ҳамин ки мисол иҷозата наметиҳанд ки рави барои аз 6 моҳ зиёд биёгирем барои рухсатӣ дорӣ 1 моҳ ҳамин хеле я моҳ рухсатӣ дорӣ мепари Душанбе мерай я моҳ рухсатӣ ё ин ки ҳамун отпуска ба забони рус мегӯянд мегири авая баъд аз вай мегӯи ки 2 ҳафта дига бояд ман истом no problem кор кардан метавонӣ 2 ҳафтада чунки вай зиёд нест аммо аз 3 6 8 моҳ зиёд кишид яъне даромад зиёд кишид ту бояд ки дар ду давлат андоз спорӣ як дуюм ин ки
вақте ки дар яъне ширкатҳо намегзоранд гирем, аммо техникӣ проблема нест. Окей, фаҳмо. Тогда и қатъи разобраться кардем. Ҷе подписчик савол додага ки мега перевод карда мешава, яъне ай донишгоҳи Тоҷикистон ба ҳамон донишгоҳи Аврупо. Мисол ай донишгоҳи миллӣ. خب اینجا وابسته از همکاری های دانشگاه برای مثال دانشگاه ملی با یگان دانشگاهی برای مثال لازارسکی یونیورسیتی گیریم در وارشاو اگر داشته باشند همکاری دو دانشگاه باشد میتونه آمده اما اگر همکاری نکنند با هم دیگر با فکر که نمیتونیم و از تجربه که ما 4 سال یعنی ما از سن 17 سالگی 18 سالگی در دوا زندگی دارم 4 سال میشود یعنی من ندیدم کدام هم وطنه که همین گونه کرده باشد اما اگر همکاری‌ها باشند بین دانشگاه‌ها البته که میشود وابسته دانشگاه значит کسی که амхел каданиай шумо метонед як бор бирен ба отдели корҳои хориҷӣ бале ва аниқ кунем ки кадом донишгоҳҳо қатъи мисол ҳамкорӣ дорад донишгоҳи мисол миллӣ ё ки дигар донишгоҳ ва мисол ба ҳамон донишгоҳ алоқа кунем ва перевод кардан гирем. خب акай Ризо ака саволи финале ки мисол ҳозир ҳамин одамое ки ҳастанд мисол бигем синфҳои 11 именно мисол ки дохил шиданиянд ҳамвора шумо шак за шакам чӣ хел савед метиҳем ки ҳамво мисол донишгоҳи шумо дохил шуда бутавонад хатъ як договор ки мисол дар давоми 3-4 моҳ бо сумми хушона мебаранд естественно мисол шумо шак за шакам чӣ хел савед метиҳем ҳамвора аммо дар охирон ҷумлае ки ту гуфтӣ ма яъне розигӣ наметиҳем яъне ту гуфтӣ ки дар тӯли 4 моҳ ваё мебуранд аммо ваё донишҷӯ ҳастанд чӣ гуна ваё мебуранд хоб корҳои сеюме ки гуфтем ку мисол бале корҳои сеюма када ваё метавонанд мисол бале метавонанд албатта ки метавонанд аммо ин чиз мо намехоҳем хоб яъне фактически логически мантиқан 100% дуруст метавонанд омада аммо мақсади донишҷӯ дигар аст яъне ман ба он мақсад гуфтам 18 сола ки бошӣ кор карда метавонӣ яъне чӣ гуне ки мо хоб биёгирем ман синфи 11 мебудам чӣ кор мекардам синфи 11 мебудам агар аввал яъне ихтисос ман интихоб мекардам нақша мегузоштем ки ман чӣ кор мекунам класс чунки синфи 11 ин аз ҳама соли муҳим аст барои ҳамара чунки як интихобе ту мекунӣ зиндагида аз замин то ба осмонҳо иваз мекунад синфи 11 меда барои мисол агар ки синфи 11 ҳастӣ шавқу рағбат ба ягон варзиш дорӣ ба ҳамон варзиш рав ҳаргиз гапи мардума гӯш накунӣ ки ҳей ту бояд диплом гирӣ ҳей ту бояд русия равӣ ҳей ту бояд хориҷа равӣ не ин ҳама дурӯғ аст нигоҳ кунед агар ки ман синфи 11 мебудам агар ки даври ман 2018 буд овози 2023 аст аз замин то ба осмонҳо фарқият дорад ин давр айни замон дар душанбе дар тоҷикистон интернет ба сурати кайҳонӣ аст вобаста аз кадом провайдер мегирӣ барои мисол ман тоҷнет истифода мебудам ман моҳи август дар душанбе будам интернет бароҷаи афсонавӣ буд ҳамагӣ 250-300 сомонӣ ман пардохт кардагӣ будам ҳама кор ман буд мекардам як интернети хуб мегир яъне интихоб кардем ихтисос барои мисол ту мехоҳӣ барномасоз шавӣ чунки яъне ман хидмат тавсия дошам класс ман агар барномасоз шудан мехостум аввал ман ватана тарк намекардам чунки вақте ки ту дурӣ аз барои мисол дар хориҷи кишвар ҳастӣ ва мехоҳӣ ки барномасоз шавӣ ва ҳатман таҳсил кардан кор яъне бе таҳсил бе илм бе ҳунар ту ягон ҷода ягон ширкатро корам наметиҳад маблағ ҳам наметиҳад танҳо ягона роҳ дорӣ рафтан ба корҳои сеюм ба сохтмон ба дастафка ба убер ба мошинронӣ яъне таксиронӣ ё ин ки ба клубникчинӣ яъне ҳеҷ ман тавсия наметам туда чӣ лозим аст ки синни соли 18 солагита даврои афсонавии ҳаёта илма интихоб накарда ҳунара интихоб накарда ба корҳои сеюм равӣ хоб ихтисоса интихоб кардӣ барои мисол хосӣ агар барномасоз видеомонтаж видеосоз соҳибкор блогнавис яъне диҷитал маркетинг агар ки яъне ин чизое ки ҳастанд ки теда тамоман донишгоҳ лозим нест забони англисиро ки омӯхтӣ ба дараҷаи афсонавӣ забони англиси аллакай ту синфи яъне 18 солаи ту бояд ки англисиро омӯхта бошӣ чунки ту донишгоҳ хориҷа рафтанӣ ку яъне ба одамот дахл дорад ба одамое ки англисия намедонанд ва хориҷа рафтаниянд албатта ки бемедонанд ки ваё наметавонанд агар тонанд ҳам шояд ки русия раванд чунки мо бевиза мерем инҷо ва яъне нигоҳ кунед ва агар ки ин гуна ихтисосое ки дар боло гуфтам ки тита донишгоҳ диплом лозим нест нарав аз хона шин 2 сол вақта гузор 2 сол ҳар рӯз 12 соатӣ дар болои як забони барномасозӣ Python бошад Linux бошад барои мисол iOS development бошад Swift яъне тамоми фарқ надорад забонҳои барномасозӣ ё ки IT-ра хусусан аз анамуд чӣ гуна мишкара қапидан то ба
برای مثال اداره سرورها اگر خواهی آموختن تو لازم نیست. با ما گفتم که این زمان کورس های هاروارد CS5 هستی. هاروارد در فری کد اکادمی در یوتیوب تقریبا 34 ساعت است. همین خیلی گذاشتگی رایگان هی برادر. اگر انگلیسی ندانی یا دفتر یا روچکا میگیرم این طرف برای مثال پدر و مادرم داره یا خانه‌چه ساز میکنم که برای مثال اینترنت باشد کسی مرا غم نتیاد فقط تحصیل میکنم. برای مثال تو از خارجه میروی تو در لازمه که برای مثال 500 یورو اگر در اروپا زندگی کنی مصرف یک ماه داشته باشی. اگر که فقط خواهی که 12 ساعت تحصیل کنی هر روز وقت برای کار نداری و وقتی که کار نمیکنی مبلغ نداری در این حالت لازمه کسی طرف یاری کند. اگر که فاوندیشن نگرفتی برای مثال مثل ما نیو اگر که پدر مادر بای داشته باشی نو پرابلم بیا تحصیل کن. اگر که نداشته باشی چیزو را وطن ترک نکن. تنها یا اینترنت خوب گیر یا خونه ساز که برای مثال یگان کس را غم نتیاد از همونجا شین تحصیل کن. فقط تحصیل. بسیارا فکر میکنن که هی هازی ما میرم در اینستاگرام و ویدیوهای 15 ثانیه آشنای من امیری را میبینم و لکه پایتون دیولپر میشم. نو ایسا تمام فکر نکن. بله تو در لازمه ساعت روزهای روز هفته ماهای ما و ساعت و سالهای میگذرد که تو که یک هنر را آموزی متخصص شوی در همون هنر. فهمیدید؟ یعنی اولین توصیه من شبکه‌های اجتماعی را کاملا استفاده نبرم. دیگه توصیه من این که بله اگر که وضعیت با فینانس ها یعنی مبلغ داشته باشه اگر راو نداشته نه و یعنی الان ما گفتیم که کیها میتونن رایگان بودگی را یعنی رایگان اگر گفتنی که باشه اومدن کم از امکانیت و اگر که یافتی راو اگر که نیافتی دنیا باقی نرسید. در دانشگاه تاجیکستان حتی نرم چون که وجود وقت بیفایده میگذرونی فرق نداره. ما بسیار آدم‌ها رو میدونم که توپ دانشگاه ملی دانشگاه آسیمی دانشگاهی که هستن تمام کردگیان از دستشون یگان خوک بالا نمیاد چون که وقت 4 سال بیفایده گذروندن هنر ناموختن. با میگم دانشگاه از علم فرقیت دارد از زمین تا به آسمان. میتونی که برنامه‌نویسی را دانشگاه آسیمی در روی متخصص شاید که باشن نباشن چون که من نبودم یگان وقت درس تیان اما چی خیلی که از خونه خودت میآموزی یکشان پرابلم ها میغلطی میروی استک اوورفلو یا که میروی یوتیوب میروی گوگل میکوبی انا حالت میتونی یافته. اما از خاطر نبرو که تنها سومکر گرفتن دانشگاه آمدن یا که اروپا رفتن یا که هاروارد رفتن نمیآموزی تو یگان چیز. یعنی اگر خواهی برای مثال دکتر آمدنی باشه تا دکتر هم لازم نیست خارج کشور رفتن. برای مثال ما دانشگاه تاپ داریم دانشگاه سینا اولی سینا که بهترین دکترا را تیار میکنه. ما در سایه مدیسین بهترینیم حتی هندوستانی ها میان تحصیل میکنن در وطن ما. تنها یگانه ساحه‌ای که ما پرابلم داریم این آیتی است تکنولوژی است که مردم شاید رغبت ندارن باوری ندارن که این چیز زندگی برای عوض میکند و برای این عوض کردن تنها یک راه کلان داشتن کار یعنی یک قدم کلان گذاشتن در کار که این قدم زبان انگلیسی آموختن است. اگر که زبان انگلیسی آموزی آیتی را کاملا عوض میکنی. یعنی ما میتونیم که برنامه نویسیم که از وطن ابرومده پروداکت ایسازیم که خارجیان استفاده برن و یعنی ما مبلغ کار کنیم. چی لازم ما در وطن یعنی احتیاج داشتن ما یا اینکه با مثل روسیه نفت و گاز داشتن ما لازم نیست. یعنی عقل ما لازم است. یعنی زمان تکنولوژی است برادر. مردم با مارس رفتن اینو گاز کبید حقیقتا هم بچه‌ها همه خیلی مثال دانشگاه تاجیکستان اصلا دل آیتی تیار نمیکنن با کسی که مهندسین شما را بیزنس هم نیست. خاطر نکنه شما خفه نشین. ما پروسا میگم که چم درسای دانشگاهتون هم مثال اهمیت دادن خاطی هم ما میدونیم که معلمان بسیارش و یا مثال میبینن که استودنت‌ها نمیخونن بعد سوم طلب میکنن. ولی این پرابلم کلان نبود. فکر میکنم که اگر استودنت هم بخونه و خیرگی کنه معلم در جواب بده معلم هم ایامو آدم پول نمیگیرن که بعد میبینه که استودنت حقیقتا هم نمیخونه چرا بعد معلم قرارش میکنه که مثلا ما قدر درس بدید ما اهمیت نداد بعد سوم طلب میکنه. یکی این پرابلم را ما میمونیم بچا حقیقتا هم اینترس آدم برای چی آیتی دا کمه. اول ما سر میکنیم بچا که حاضر اکثری والدینایی که مثلا در همین پکرین ای حاضر هست والدینای مثلا اتحاد شوروی هم مثال با اون بچه عصر 21 بعد مثال سوی 21 شدن کشور عزیز ما уже عصر تکنیک سر شد و تکنیک و تکنولوژی به نهایت پیشرفتگی نه که مثال پکرین ایمو کلانتر و یا فکر میکنن که این کاری نیست خوبترش برای معلم شه یا که دکتر شه یا کسبای بهترین معلمی و دکتری یا بهترین کسبان
не ки ту метавонӣ мисол айтишник программист шавӣ ки мисол яке касбои яке ина даже беҳтарин касб дар ҳамин замони ҳозира дар дунё. ҳозира ва оянда. Ба ҳамин волидайное ки мисол яки тамошо мекунанд видеои моро, ман хоҳиш мекунам илтимос монанд фарзандотон рафта IT бихонанд. IT это не только нажать на кнопки и всё. IT это знать математику, физику, английский язык, русский язык ва ҳамаи ҳамин чизҳоро якҷоя истифода бурданай. Ва барои ҳамин илтимос волидайнои азиз фарзандотонро пешгирӣ накунед ва монанд соҳаи ҳамин IT агар интерес дошта бошад, шумо кӯшиш кунед ки интереси ва ё зиёдтар шавад, то ки дунё пешрафте сай ва ҳама хел пешрафтан гиранд. бале, аммо дар инҷа мо мехоҳем чиз дига илова кунем ки барои мисол ҳамар як чиз баракат дорад, лаънат ҳам дорад. Халас. Ва озир бинед да барои мисол бисёри мардум компютер мехаранд ва яке бора барои маблағ кор кардан намехаранд вая. Барои маблағ масраф кардан мехаранд вая. Барои мисол ма компютер хардагиём мада маблағ меорад ҳар моҳ. Ма барои мисол 22000 сомон да компютер хардагиём ба дараҷаи афсонави, яъне компютери PC хардагиём. Бо ман барои мисол ноутбук дорум, iPad дорум, мисол телефон дорум. Аммо ҳама кори ма дар компютер меравад, чунки ин инвестмент е мада. Аммо одаме ҳаст ки компютер мехарад ва видео рӯз то бега кинои туркӣ тамошо мекунад, рӯз то бега Counter Strike бозӣ мекунад, яъне гейминг. Биё аз 99% яъне одамои бозӣ мекунанд ку бозии компютерӣ. Ягон фоида надорад. Танҳо 1% метавонад ки ютубер шавад ва маблағ даромад биёрад. Аммо ҳамон 1% осон нест. Мисол дар ин рақобати калон аст, яъне геймер шидан. Я миллиард игрок айтак. Бале, мега. Бале, Тоҷикистон киберспортсмен мебурад. Бале. Аммо нигоҳ кун да ошунҷон, агар ки ту худ донӣ ки чӣ гуна истифода мебарӣ. Ҳозир бин ки кани мара гап зан ки дар кадом муассиса, дар кадом идора компютер нест, яъне IT нест. Ту метавонӣ ки тамоми агар ки ҳамин камтар дониш дошта бошӣ дар соҳаи технологияи нав, ту метавонӣ ки ҳама ҷо датар ҷои кор гиранд. Англисиро донӣ, дар барои мисол дар Тоҷикистон мегӯянд ки ҷои кор нест. Англисиро агар донӣ, русиро донӣ, компютерро донӣ, се чиз. Диплом не. Барои корхонаҳои давлатӣ намегӯям, корхонаҳои шахсӣ ҳастанд. Ту дар ҷои кор метавонӣ. Барои мисол алиф, ма ҳамун мардум аз пеш дагӣ нестам, аммо барои ма алиф ин топ ширкате аст дар Осиёи Марказӣ. Чунки вайҳо академия сохтанд, PHP-ро меомӯзонанд айни замон мардумда, барномасозии бақувват доранд, продуктаи алифмоби аст, ки айни замон ма ӯ ту истифода мебарем. Барномаи тоҷикӣ аст. Харид аз хориҷи кишвар нест ва ӯро аз хориҷи кишвар даромад накарданд. Барномаро чун сохтагианд? Зиёда аз 800,000 истифодабаранда дорад, ки айни замон миллионҳо сомонӣ ҳар рӯз интиқол дода мешавад аз хориҷ ба дохили кишвар, аз дохил ба хориҷи кишвар. Ина ки сохт барномасозо. Барои мисол агар ту айни замон дар Русия бошӣ, маблағ коркайсӣ, маблағи равонкардагии ту ба тариқи чӣ меравад? Ба тариқи барномаҳое ки барномасозо сохтагианд. Барои барномаро навистан, барои барномаро сохтан, барои барномаро идора кардан, саппорт кардан, теда лозим аст ки барномаро омӯзӣ ва яъне забонҳои барномасозиро омӯзӣ. Ва IT ҳозир оянда. Барои мисол айни бин интеллекти сунъӣ. Айни замон метавонад ки миллионҳо ҷои кори одаморо гирад, аммо бо метавонад ки миллионҳо одаме ки метавонанд ҳамча истифода бурданд, ҷои коршона бо яъне созад. Барои мисол ту бояд ки бар ба бари технология бошӣ, ҳам технологияро омӯхтан дар кор ва ҳам донӣ ки чӣ гуна истифодаш мебарӣ. Барои мисол истифода бурданаш муҳим аст. Ҳама хеле дуруст қайд кардин ака. Ҳақиқатан ҳама хеле мисол ҳозир бо пишти искусственный интеллект мисол бисёри одамҳо корашона ҳақиқатан ҳам гум мекунанд ки бо бисёри одамҳо корашона через искусственный интеллект пеш мебаранд. Так што бачо и бениҳоят чизи бигем хеле вобаста ай соҳа. Яъне вобаста аз ин ки ту чӣ қадар доно оқил ҳастӣ. Барои мисол агар ки бале дар Twitter ҳамин сол Илон Маск CEO шид ва зиёда аз 85% барноманависоро ронд. 85% барноманавис дар Twitter ронда шиданд, чунки бо лозим нестанд ба ширкат. Ва меоянд офис ин тараф мевагӣ мехӯранд, тарта ба варзиш машғул мешаванд, биллиард бозӣ мекунанд. Барнома чунки дига кор надоранд барои навистан. Аллакай барнома сохта шидаги Twitter. Аллакай artificial intelligence сунъӣ метавонад кори бора анҷом додан. Ана барои он ки ту ронда нашавӣ, барои ин ки рақобатпазир бошӣ, ту бояд доно бошӣ, оқил бошӣ, таҳсил кунӣ ҳар рӯз. Барои мисол ман ҳар рӯз аз хоб мехезам, 3 соати аввали ма таҳсил аст. Ҳар рӯз таҳсил. Новобаста ки
ما یعنی قانونی حرکت در راه می‌آموزم، نو بسا که اسپانی می‌آموزم، نو بسا که تکنولوژی می‌آموزم، نو بسا که این زمان فلات می‌آموزم. یعنی نو بسا همه باید تحصیل است. چون که 3 ساعت اول اگر تحصیل نکنی یک روز می تحصیل نکنی الکی یا بچه که دیگه تحصیل میکند اصلا زودتره، اصلا داناتره، اصلا عاقل‌تره. برای تحصیل همه وقت هست. من فکر کنم همه قدر سوالای ای همه بسیار پرسیدگی بود ای پادپیشکو و خیلی فکر میکنم که خوشرو همش جواب دادیم و خیلی اگه سوال دیگه باشه ای پادپیشکو میتونین شما در کامنتاریو بنویسین و دیرتر ما خودم جواب میتونم که اکای ریزو میتونم مثلا شما در جواب بده سیلکای درکوی را مثال در اپیسانی مثال ویدیو میمونیم که شما میتونین بدروین обращаться к ней любое время مثال ما تلگرام کانال خودم میمونم مثال میتونین بدروین ما любой что بپرسین مثال یا اینکه مثال کانال اکای ریزو را میمونیم مثال شما میدونین در کانال اکای ریزو چه خیلی کی باشد سوال میتونین و سوالتون جوابش میگیرین надеюсь что بسیاری آدما جوابشون این ویدیو گرفتن و یگان راهی حل مشکلی خودشون پیدا کردن. کاریزو داخل ویدیو چی گفتنیه؟ داخل ویدیو گفتم تشکر زیاد امیری در حقیقت که ما شادم که یعنی هست آدمایی که با مثل ما فکر میکنن سای آیتی در شوق رغبت دارن و بله درباره یوتیوب ما دوست می‌دارم ایجاد کردن ویدیوها را و بله این دو درباره سرگذشت تحصیل آموزش تکنیک و تکنولوژی هستند. اگر شما در پیشان باشه شما میتونید که ما در پیروی کنید و موضوع را انتخاب کنید که ما در مثال ویدیو آینده ما صحبت کنیم. البته ما نمیگیم که ما لکه متخصصی افسانه‌ای نه، اما چی دانشی که داریم میتونیم که شما در بیاریم. تشکر زیاد و حاضر بعد 30 ثانیه تمام شد. تشکر زیاد برای تماشا کردن این ویدیو. تو بازدید. بای بای بای.